ҷамъи ислом дар тоҷикистон тақдим мекунад. дирӯз шайтонро дидам дар наздикии бозор. чизҳояшро паҳн карда буд ва фиреб мефурӯхт. мардум гирдаш ҷамъ шуда буданд. ғулғулаи ба по карда буданду ҳар касе чизе мехарид. дар суфрааш ҳама чиз буд: ғурур, кина, дурӯғ, хиёнат ва ғайра. ҳар касе чизе мехарид ва дар муқобилаш чизе медод. баъзеҳо пораи аз қалбашонро медоданд, баъзеҳо пораи аз рӯҳашонро, баъзеҳо имонашонро медоданд, баъзеҳо бошад озодагиашонро. ва шайтон механдиду даҳонаш бӯи ҷаҳаннам мекард ва дилам беҳузур мешуд. мехостам ҳамаи нафратамро барояш туф кунам, мисли ин ки фикри маро хонда буд, ки муаддабона гуфт: ман ба касе кор надорам. ман дар ҳамин кунҷак васоиламро паҳн кардам ва оро муназзам зама мекунам. ман касеро маҷбур намекунам ки аз ман чизе бихарад. мебинӣ, ки одамҳо худашон гирди ман ҷамъ шудаанд. ман ба ӯ ҷавоб надодам. сарашро наздики ман оварду гуфт: аммо ту бо инҳо фарқ дорӣ. ту одами бо имон ва доно ҳастӣ. имон ва илм одамро наҷот медиҳад. инҳо бошанд соддаанду гурусна, барои ҳамин зуд фиреб мехӯранд. шайтонро бад медидам, аммо идомаи суханонаш ширин буд. барои ҳамин гузоштам гапаш тамом шавад ва ӯ фақат гап мезад, бештар маро таъриф мекард. дар пеши суфрааш соатҳо нишастам, ки ногаҳ чашмам ба қутии ибодат афтод. шайтон мехост ибодатро ҳам бифурӯшад. фикр кардам, ки ҳоло як бор ман аз шайтон чизе медуздам. бигзор ин дафъа ӯ фиреб бихӯрад. пинҳонӣ аз шайтон он қутиро гирифтам ва дар ҷебам пинҳон кардам. аз он ҷо бархостам ва ба хона омадам. дари қутиро боз кардам ва дидам, ки дар дохилаш ба ҷуз ғурур чизи дигаре нест. фаҳмидам, ки фиреб хӯрдаам. қутӣ аз дастам афтод. даст рӯи дилам гузоштам, дидам, ки дилам нест. фаҳмидам, ки дар канори суфраи шайтон мондааст. ба сӯи ӯ давидам. дар тӯли роҳ фақат ӯро нафрин мекардам, лаънаташ мекардам. мехостам гарданашро бишканам, аммо вақте ки расидам, дар ҷояш ӯ набуд. он гоҳ нишастам ва зор зор гирья кардам. аз худо бахшиш пурсидам, ба шайтон лаънат гуфтам ва ашкҳоям ки тамом шуд, аз ҷоям хестам ва хостам бедилам ба хона баргардам. ногоҳ садои ошноеро шунидам. садои дилам буд: худованд чун нолаҳоятро шунид, маро ба сӯи ту бозгардон, аммо ту бояд ҳушёр бошӣ. ман беихтиёр сар ба сажда гузоштам ва бори дигар гирья кардам ва аз меҳрубонии худо, аз раҳму шафқаташ ва аз гузашташ ташаккур кардам. аз он пас ҳеҷ гоҳ намехоҳам аз шайтон чизе бишнавам, чӣ расад ба ин ки бидуздам. шунавандаи азиз, шайтон баъзе вақтҳо ба воситаи илму дониш ва ибодатҳоямон моро мефиребад. дониш ва ибодат гоҳи вақтҳо инсонро мағрур мекунанд. шайтон ҳам аз ҳар кас бо ҳар роҳ истифода мекунад. дар достонҳо ва ривоятҳо бисёр хондаем ва шунидаем, ки гоҳи ибодат ва илм ҳам мавриди истифодаи шайтон қарор гирифтааст. пас дар ҳар ҳолат бояд эҳтиёт кард.